ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторзода. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Бонки Осиёи рушд Масато Кандаро ба ҳузур пазируфтанд. Сарвари давлат Масато Кандаро ба муносибати интихоб шуданаш ба мансаби президенти бонк табрик гуфта, ташрифи нахустини мавсуфро ба Тоҷикистон нишонаи таваҷҷӯҳи махсуси ин ниҳоди молиявӣ ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати ҷонибҳо арзёбӣ намуданд. Дар ҷараёни суҳбат ба сатҳи кунунии ҳамкорӣ ва саҳми бонк дар татбиқи ҳадафҳои рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон баҳои баланд дода шуд. Таъкид гардид, ки Бонки Осиёи рушд яке аз шарикони асосии кишвари мо ба шумор рафта давоми солҳои ҳамкорӣ барои татбиқи зиёда аз 200 лоиҳа ба маблағи умумии $12.9 миллиард саҳм гузоштааст. ҷонибҳо аз қабули стратегияи нави шарикии бонк ва Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 изҳори қаноатмандӣ намуданд. таъкид шуд, ки самтҳои асосии он аз ҷумла рушди энергетика, нақлиёт, рақамикунонӣ, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва таҳкими бахшҳои иҷтимоию хусусӣ ба ҳадафҳои миллии Тоҷикистон комилан тавъам мебошанд. ба раванди татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. Сарвари давлат барои дастгирии бюҷети давлатӣ ва пешбурди ташаббусот дар самти ташаккули иқтисоди сабз ба бонк изҳори сипос карданд. ҳамчунин дурнамои густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, муқовимат ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ин замина ҷалби маблағгузории иловагӣ ва идомаи ислоҳоти сохторӣ барои рушди сармояи инсонӣ ва таъмини амнияти экологии минтақа зарур дониста шуд. ҷонибҳо омодагии худро ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати судманд таъкид намуда изҳори итминон карданд, ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯза ба рушди минбаъдаи шарикии стратегии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд мусоидати муассир хоҳад кард. пас аз анҷоми мулоқот бо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Бонки Осиёи рушд Масато Канда дар ҳузури хабарнигорон ба тариқи зайл ибрози андеша кард. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. This is my first visit. бори нахуст аст ки ба Тоҷикистон ташриф овардаам. хеле хурсанд аз онам, ки дар ин кишвари зебо, офтобрӯй ва меҳмоннавози шумо қарор дорам. мулоқоти ман бо ҷаноби олӣ президенти муҳтарами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле самаранок буд. мо якчанд мавзуотро фаро гирифтем, аз ҷумла стратегияи нави шарикии кишварии худро барои солҳои 2026-2030 ки ҳафтаи гузашта санаи 26 феврал тасдиқ шуда буд. барои дастгирии татбиқи он Бонки Осиёи рушд ҳадаф дорад, ки байни солҳои 2026 ва 2028 тақрибан $1.1 миллиард барои Тоҷикистон сафарбар намояд. Бонки Осиёи рушд якҷоя бо ҳукумати кишвар барои дастгирии рушди устувор ва фарогир, ки ҷойҳои кории бештар ва босамарро фароҳам меоварад, ҳамкорӣ хоҳад намуд. мо ба тақвияти инфраструктурии устувор ва самаранок, беҳтар кардани идоракунии иқтисодӣ ва рақобатпазирӣ, инчунин таъмини дастрасии бештар ва сабуктар ба мактабҳо, беморхонаҳо ва дигар хизматрасониҳои иҷтимоӣ барои ҳамагон тамаркуз хоҳем кард. Бонки Осиёи рушд аз уҳдадориҳои қавии ҳукумат баҳри тақвияти рушди бахши хусусӣ истиқбол менамояд. тавассути стратегияи нави шарикии кишвари мо, яъне бо раҳномоии ҳамин ҳуҷҷат, мо минбаъд низ дастгирии талошҳои ҳукуматро барои бунёди бахши хусусии динамикӣ, ки ҷойҳои корӣ эҷод мекунад, навовариро ба вуҷуд меорад ва рушди устуворро барои ҳамагон таъмин мекунад, идома хоҳем дод. ман аз шарикии Бонки Осиёи рушд бо ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар тӯли қариб 13 сола аз соли 1998 давом дорад, ифтихор дорам. мардуми Тоҷикистон метавонанд дар солҳои оянда низ мутмаин бошанд, ки дастгирии минбаъдаи Бонки Осиёи рушд ҳамоно боқӣ мемонад. And salamat boshed. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин муовини раиси Девони вазирони Туркманистон муҳтарам Тангригулӣ Атахалиевро, ки барои иштирок дар кори ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Туркманистон оид ба ҳамкории иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию техникӣ дар шаҳри Душанбе қарор доранд, ба ҳузур пазируфтанд. зимни суҳбат, вазъ ва дурнамои маҷмӯи муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Туркманистон ва
ва роҳҳои рушди минбаъдаи онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. Пешвои миллат бо қаноатмандӣ ҷараёни рушди мусбати ҳамкории ду кишварро зикр карда, ба имкониятҳои бузург ҷиҳати пешбурди ин раванд дар бахшҳои гуногуни иқтисод, аз ҷумла тиҷорат, саноат, нақлиёт ва ҳамлу нақл, инчунин соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. ҳамзамон ба густариши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ дар самтҳои варзиш ва сайёҳӣ, табодули фарҳангӣ, илмию таълимӣ ва ҷавонон изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. Сарвари давлати мо аҳамияти идомаи кори фаъоли комиссияи байниҳукуматиро ҷиҳати таъмини ҳамкории самарабахши ду кишвар дар ин ва дигар самтҳо таъкид карданд. ҳамчунин доир ба масъалаҳои нигоҳ доштани муколамаи мунтазами байнидавлатӣ оид ба тамоми маҷмӯи рӯзномаи дуҷониба ва ҳамкории зич дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули судманд сурат гирифт. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ баргузор гардид. ҷаласа таҳти раёсати ҳамраисони комиссия муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон ва муовини раиси Девони вазирони Туркманистон Атахалиев Тангригулӣ бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои ҷонибҳо сурат гирифт. Дар оғози ҷаласа иброз гашт ки бо иродаи сиёсӣ ва роҳнамоии роҳбарияти олии ду кишвар, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳамедов ҳамкориҳои дуҷониба дар ҳамаи самтҳо мунтазам густариш меёбад ва ба сатҳи сифатан навбаромада истодааст. ҷонибҳо масъалаҳои муҳими муносибатҳои дуҷониба, аз ҷумла ҳолат ва дурнамои ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ, такон бахшидан ба муомилоти ду кишвар, рушди робитаҳо дар соҳаи нақлиёту коммуникатсия, энергетика ва захираҳои об, саноату сохтмон, кишоварзӣ, маориф ва илм, тандурустӣ, саноати тиббӣ, авиатсияи гражданӣ, рушди ҳамкории фарҳангӣ гуманитарӣ, ҷавонон ва варзиш, инчунин тавсеаи минбаъдаи пояи ҳуқуқию шартномавии муносибатҳои тарафайнро мавриди баррасӣ қарор доданд. нишаст дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум сурат гирифта, изҳори итминон карда шуд ки тарафҳо ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, илмию техникӣ ва фарҳангиро тавсея мебахшанд. дар натиҷа протоколи ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистон ва Туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ ба имзо расонида шуд. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Дизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Россия дар бораи муоинаи тиббии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия бо мақсади амалӣ намудани фаъолияти меҳнатӣ дар хусуси номаҳои табодулӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардумии Чин оид ба амалисозии марҳилаи дуюми сохтмони иншооти сарҳадӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон. лоиҳаи қарорҳои Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода Шуҳрат Аҳмад. қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Аҳмадзода Шуҳрат Аҳмад ва қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҳмадшарифзода Парвиз Маҳмадшариф мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони маҷлиси намояндагон масъулони соҳавӣ тавзеҳ доданд. муддати 2 ҳафта мешавад ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон санҷиши сатҳи омодабошии сокинони касбу кори гуногун ба ҳифзу ҳимояи давлат идома дорад. инчунин як ҷамъомади муҳими ҳарбӣ низ бо ҷалби шумораи зиёди шаҳрвандони дар эҳтиёт рухсат доштаи ноҳияи Ҷайҳун дар сатҳи баланди ташкилӣ роҳандозӣ карда шуд. гузориши ҳамкасбонамон аз раисати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиа.
صبح بروقت و برابر قبول اشاره تعلیمی بانک خطر از جانب نماینده استاد گنرالی قوه‌های مسلح، مسئولین کمیسیت حربی ناحیه جیهون، شهروندان احتیاطی در قید کمیسیت حربی بوده و دیگر شخصان مسئول را آگاه نموده به جای مقرر گردیده دعوت کردند. با مقصد تحلیل وضعیت و بررسی مسائل مهم در کمیسیت حربی ناحیه جیهون استاد مشترک تشکیل برآمده شد که در آن سردار استاد گنرالی قوه‌های مسلح، معاون یکم وزیر مدافع گنرال لیتنانت سیدزاده باباجان، سردار مدافع حدودی ناحیه، راهبران ساختارهای قدرتی، مقامات حفظ حقوق و دیگر اعضای استاد شرکت ورزیدند. در ورزشگاه مرکزی ناحیه که مکان برگزاری جمع آمد مقرر گردیده بود، شماره زیادی شهروندان و تکنیک‌های گوناگون جمع آمده بودند. پس از گزارش کمیسر حربی ناحیه، هیئت رسمی از حالت آماده‌باشی مدافع حدودی و ذخیره‌های سفربری دیدن نمودند. ضمن سخنرانی سردار استاد گنرالی قوه‌های مسلح و سردار مدافع حدودی ناحیه با معرفت والای وطن دوستانه ساکنان ناحیه جیهون اظهار سپاس و منتداری بیان نمودند. از آنها طلب نمودند که برای پیشرفت و شکوفایی کشور بیش از هر وقت تلاش نمایند. همزمان در جریان جمع آمد یک قطار افسران در احتیاط قرار داشته با رتبه‌های نوبتی حربی، شهروندان فعال با سپاسنامه و والدینی که امروزها فرزندانشان در صف جزو تام قوه‌های مسلح خدمت حربی را ادا نموده ایستادند با افتخارنامه وزارت مدافع سرفراز گردانیده شدند. با وطن صادقانه خدمت میکنم. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ таҳти унвони ҷойгоҳи зан дар ҷомеа ва нақши оила дар таҳкими арзишҳои иҷтимоӣ ҳамоиш доир гардид. ба таъкиди баромадкунандагон, ғамхорӣ нисбат ба занону модарон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату-ҳукумат ба шумор меравад. аз рафти баргузории ин чорабинӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар қасри фарҳанги ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо иштироки роҳбарияти кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон, шӯрои уламои марказии исломии тоҷикистон, кумитаи кор бо занон ва оила, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва роҳбарияти ноҳияву сокинони фаъол ҳамоиш доир гардид. аснои баргузории ҳамоиш таҳти унвони ҷойгоҳи зан дар ҷомеа ва нақши оила дар таҳкими арзишҳои иҷтимоӣ гуфта шуд ки сабурӣ, таҳаммулпазирӣ, қаноатпешагӣ, аз худгузарӣ, муҳаббати беандоза ва самимияту садоқат аз ҷумлаи хислатҳои накӯтарине мебошанд ки занони тоҷик имрӯз баҳри пойдории оила, тарбияи фарзанд, муваффақияти шавҳар ва осоиши тамоми аъзои оила анҷом медиҳанд. инҳо ба сифати арзишҳои муҳими инсоние баромад мекунанд ки оилаи суннатии моро дар шароити ҷаҳонишавӣ ҳифз мекунанд, ҷомеаи моро дар доираи ахлоқу маънавиёти баланд нигоҳ медоранд ва насли навраси моро сабақи инсондӯстию покизагӣ меомӯзанд. ин ҳама рисолати як зани соҳибватан аст ки имрӯз сабурона ва сарбаландона иҷро карда истодааст. дар марҳалаи муосири ҷаҳонишавӣ, дар шароите ки таъсиррасониҳои иттилоотию идеологӣ ва фарҳангии бегона хеле шадид рафта истодаанд, тарбияи фарзанд баҳри интихоби дурусти арзишҳои ҳаётан муҳим, мусоидат ва раҳнамоӣ кардан ва дар маҷмӯъ баҳри шаклгирии шахсияти ӯ талош кардан аз ҷумлаи муҳимтарин фаъолиятерст ки занону модарони мо анҷом дода истодаанд. дар идома чунин ҳамоиш таҳти унвони ҷойгоҳи зан дар ҷомеа ва нақши оила дар таҳкими арзишҳои иҷтимоӣ дар қасри фарҳанги ҷамоати шаҳраки гулистони ноҳия низ бо иштироки сокинони фаъол роҳандозӣ гашта гуфта шуд ки занон дар доираи иҷрои нақшаҳои иҷтимоии худ нигоҳдоранда ва ҳифзкунандаи тамоми он дастовардҳо мебошанд. хусусан нақши занон баҳри таҳкими муносибатҳои созанда дар ҷомеа аҳамияти бунёдӣ доранд. муҳити оиларо зан модар оромишу субот ва баракату нусрат мебахшад. ҳамчунин гуфта шуд ки оила нақши калидӣ дар таҳкими арзишҳои иҷтимоӣ дорад. ҳамин аст ки бо тарбияи фарзандон, омӯзиши ахлоқу одоби ҳамида ва намуна будан барои фарзандон арзишҳои муҳими иҷтимоиро ташаккул медиҳад. дар оила арзишҳои иҷтимоӣ, ахлоқӣ ва маънавӣ ба фарзандон омӯзонда шуда нақши муҳим дар ташаккули шахсият ва тарбияи фарзандон дорад. дар толори консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов низ бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши идонаи фарҳангӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ибтикори вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон доир шуда, дар он роҳбарияти вазорат, кормандони дастгоҳи марказӣ, намояндагони муассисаву идораҳои тобеъ, инчунин аҳли фарҳангу ҳунар иштирок намуданд.
در آغاز همایش تنتنوی بخشیده به روز مادر، وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان مطلوب خان ستاریان تمام کارمندان ساحه فرهنگ از جمله بانوان را به مناسبت این جشن فرخنده صمیمانه شادباش گفت. ذکر گردید که سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان تحت رهبری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان به تحکیم مقام زن در جامعه و فراهم آوردن شرایط مساعد برای تحصیل و فعالیت آنها روانه گردیده است. امروز زنان و مادران در تمام ساحه‌ها مخصوصا در ساحه فرهنگ فعالیت نظررس داشته در تربیت نسل نورس، حفظ و رشد صنعت ملی، معرفی فرهنگ غنی تاجیک در سطح بین المللی نقش مهم می‌بازند. در ادامه چورابینی برنامه رنگین کنسرتی منظوری حاضرین گردانیده شد. آموزگاران و دانشجویان کنسرواتوری ملی با اجرای سرود و ترانه‌های وطن دوستانه وصف مادر، مهر و محبت و زیبایی‌های زندگی فضای تالار را باز هم شکوه و شادی بخشیدند. چورابینی در روحیه بلند وطن دوستی، احترام و سپاسگزاری به زن مادر صورت گرفت. باید گفت که امروز زن مادری تاجیک همچون معرفیگری ارزش‌های ملی، پاسداری عنعنه‌های نیک نیاگان و تربیتگری نسل سالم در جامعه مقامی شایسته دارد و در نتیجه توجه و دستگیری‌های حکومت مملکت سال از سال مقام و مرتبه‌اش در همه سمت و ساحه‌ها بالا می‌رود. дар иртибот ба рӯзи модар дар вазорати мудофиаи мамлакат тадбирҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки ҳадафи асосии онро эҳтиром ва қадршиносӣ ба хизматҳои шоёни занону бонувони низомӣ ташкил медиҳад. гузориш аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон. дар чорабинии пуршукӯҳ ки бахшида ба рӯзи модар дар пойгоҳи раёсати қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зиддиҳавоии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки намояндагони сохторҳои гуногуни давлатӣ ва занону бонувони низомӣ доир гардид. зимни он баромадкунандагон бо ифтихор доир ба нақши занон дар ҳаёти сиёсиву фарҳангӣ ва саҳми занону бонувони низомӣ дар тинҷиву оромии кишвар суханронӣ намуданд. дар ҳамоиш вобаста ба бузургии модарон гуфта шуд ки зан модар бахшандаи ҳаёту бақои насли башар ва оинаи рӯзгору олиҳаи зебоӣ мебошад. дар масири таърих симои зани тоҷик ҳамчун диловару мубориз, озодихоҳу адолатпарвар, боифату фурӯтан ва кадбонуву ҳунарманд дар эҷодиёти бузургонамон хеле барҷаста тасвир ёфтааст. барои саҳмгузориҳои арзанда ва хизмати содиқона ба халқу ватан, инчунин бо мақсади қадршиносӣ хизмати суботкоронаи ин қишри созандаву ободгари ҷомеа ба иштирокчиёни ин ҳамоиши тантанавӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар идома барномаи фарҳангӣ бо иштироки васеи ҳунармандон ва дастаи ҳунарии донишгоҳи байналмилалии забонҳои тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода баргузор гардид ки он тӯҳфаи арзандаи ба занон хизматчиёни ҳарбӣ ҷузъу томи вазорати мудофиаи кишвар буд. ба ифтихори рӯзи модар дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе низ чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор гардид. дар ин чорабинии ҷашнӣ роҳбарият, кормандони мақомоти давлатӣ, занони фаъол, намояндагони соҳаҳои гуногун ва бонувони собиқадор иштирок намуданд. дар оғози ҳамоиши тантанавӣ ба ифтихори рӯзи модар роҳбарияти ноҳия тамоми модарону бонувонро ба муносибати ин рӯзи фархунда самимона муборакбод гуфтанд. зикр шуд ки рӯзи модар яке аз ҷашнҳои пурифтихори миллӣ ба шумор рафта, рамзи эҳтиром, қадршиносӣ ва арҷгузорӣ ба мақому манзалати зан модар дар ҷомеа мебошад. таъкид шуд ки занону бонувони ноҳия дар пешрафти иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавии ноҳия саҳми назаррас доранд. онҳо бо заҳмати содиқона, масъулияти баланд ва ҳисси ватандӯстӣ дар рушди соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, соҳибкорӣ ва хизмати давлатӣ фаъолона ширкат меварзанд. ҳамчунин нақши модар дар тарбияи насли солим, маърифатпарвар ва худшиносу ватандӯст махсус қайд карда шуд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо барномаи рангини ҳунарӣ идома ёфта, ҳунармандон бо иҷрои сурудҳо дар васфи модар ва бузургии ӯ ва таронаҳои дилнишин хотири ҳозиринро болида гардониданд.
дар донишгоҳи миллии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи модар таҳти унвони модар фариштаи меҳр ва рамзи вафо чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ضمن افتتاح چورابینی ایدانه با مناسبت تجلیل روز مادر رهبریت دانشگاه ملی تاجیکستان از دستگیری‌های همیشگی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان بابت موقع زن در جامعه اظهار اندیشه نمودند. گفته شد که در تمام دوره‌های تاریخی ملتمان قدر و قیمت زن تاجیک همیشه بلند بود و نقش آنها در انکشاف تمدن فرهنگ ملی بسا بزرگ است. قبول و تطبیق برنامه‌های دولتی اوید به جابجاگذاری کادرها از حساب زنان، بنیاد خوابگاه‌ها برای دانشجو دختران، قبول دختران طبق کوتای پرزیدنتی به مؤسسه‌های عالی کسبی از اقدام‌های مهم رهبریت عالی سیاسی تاجیکستان ارزیابی شد. در ادامه چورابینی گفته شد که موقع زن تاجیک در حیات اقتصادی و اجتماعی مملکت و فعالیت آنها در رشد باثبات کشور نظررس میباشد. زنان و مادران تاجیک که امروز در فضای صلح و ثبات حیات به سر میبرند باید آن دانش و ملکه‌ای که دارند بهر پیشرفت و شکوفایی وطن خویش صرف نمایند. تقدیم سپاسنامه و افتخارنامه ها به بانوان دانشگاه برای پیشبرد روند تعلیم و تربیت و اشتراک در کارهای جمعیتی قسمت دیگری چورابینی ایدانه را تشکیل داد. در آخر انسامبل خلقی نوروز بهر فراغت حاضرین و گرامی داشت زن مادر برنامه خوب فرهنگی را نمایش داد. дар шаҳри исфара дар робита ба таҷлили рӯзи модар ҳамоиши идона доир шуд. нотиқон аснои суханрониҳои худ атрофи шаҳомату бузургии зан модар ибрози андеша карда саҳму нақши бонувони тоҷикро дар пешбурди соҳаҳои гуногун махсус таъкид карданд. با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر اسفره محفلی باشگاه فرهنگی بخشیده به روز مادران تحت عنوان مادر آفرنده نسل‌ها سرچشمه مهر و محبت و نیروبخش روح و جان برگزار گردید. در آن اعضایان حزب، رئیسان تشکیلات و جماعت‌ها و سابقه‌داران شرکت ورزیدند. با احترام و صمیمیت نسبت به مادر برآمد کنندگان یادآور گردیدند که واقعاً هم مادر در حیات هر یک شخص نقش مهم اولین درجه داشته همیشه بهر سلامتی و امن فرزند دعاگو میباشد. بزرگان ما در آثار پرغناوت نثری و نظمی خود نسبت به بزرگداشت مادر ستایش کرده تاکید می نمایند که فرزندان باید همیشه در خدمت والدین آماده باشند. در انتها اهل فرهنگ شهر اسفره با اجرای شعر و صحنه‌های عبرت‌آموز، رقص و سرودهایی که سراپا از بزرگی و احترام مادران عبارت بود، اهل اشتراکچیان را خوشحال نمودند. дар китобхонаи миллии тоҷикистон маросими муаррифии китоби нави рӯзноманигор ва публитсист муқимзода наргиз таҳти унвони оинаи андешаҳо баргузор гардид. чорабинӣ бо иштироки намояндагони аҳли илму адаб, масъулони сохторҳои давлатӣ, рӯзноманигорон, муҳаққиқон ва дӯстдорони каломи баде ба маҳфили гарму самимии фарҳангӣ табдил ёфт. дар арафаи таҷлили рӯзи модар китоби тозанашри нависанда муқимзода наргиз бо номи оинаи андешаҳо ба дасти хонандагон расид. маҷмӯа фарогири ҳикояву очеркҳое мебошад ки бо сабку услуби хоси муаллиф рӯи чоп омада масоили муҳими иҷтимоӣ, маънавӣ ва арзишҳои оиладориро бозгӯӣ менамояд. дар рӯнамои китоби оини андешаҳо роҳбарияти иттифоқи журналистони тоҷикистон суханронӣ намуда саҳми муқимзода наргизро дар рушди адабиёти муосир назаррас арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки оини андешаҳо на танҳо маҷмӯаи ҳикояву очерко балки бозгӯи таҷрибаи зиндагӣ ва ҷаҳонбинии муаллиф аст. ба гуфти суханварон асарҳои китоб бо забони содаву равон иншо шуда барои доираи васеъи хонандагон аз ҷавонон то калонсолон қобили мутолиа мебошад. китоби наргиз муқимзода дар оинаи андешаҳо дар ҳақиқат беҳуда оинаи андешаҳо ном накарданд, чунки ин як оинааст ки дар он хонанда акси худашро мебинад ва ин барои доираи васеъи хонандагон пешниҳод шудааст. дар он мақолаҳое ки дар бораи таълиму тарбия, дар бораи нақши модар дар тарбияи фарзанд, дар бораи нергоҳи азими ироғун, дар бораи эъмори сулҳу ваҳдат дар тоҷикистон, дар бораи давлатдорӣ дар тоҷикистон, дар бораи самтҳои иҷтимоӣ дар тоҷикистон ҳикоят мекунад ва ман гумон мекунам ки мутолиаи он аз манфиат холӣ нест.
дар китоб чун асарҳои баракати қалам, умеде ба фарду, такягоҳи ман, таҷассуми зиндагӣ ва чароғи равшан ба ҳар хонадон ҷамъ бо ин зиёда аз 100 ҳикояву очерко гирдоварӣ шуданд. ҳар яке аз ин нигоштаҳо бо назари амиқ ба зиндагӣ, нақши зан-модар дар ҷомеа ва арзишҳои инсондӯстӣ таълиф гардида, хонандаро ба андеша ва хулосабарорӣ водор месозад. ҳамчунин дар идомаи маҳфил адибон ва муҳаққиқон доир ба виҷагиҳои сабк ва муҳтавои китоб андешаронӣ карда, онро ҳамчун дастоварди арзишманд дар фазои адабии кишвар арзёбӣ карданд ва гуфтаи онҳо муаллиф бо нигоҳи таҳлилӣ ва созанда масъалаҳои мубрами ҷомеаро ба риштаи тасвир кашида, тавассути забони шево ва равон паёми ахлоқиву тарбиявии худро ба хонанда мерасонад.